Привет! Теперь с помощью приложения МТС Банк вы можете переводить деньги своим родным из России в Таджикистан по номеру телефона на карту Душанбе Сити. Хона ҳама ҷо басар не? Уборка кераги. Тинҷи бошад. Занак! О, занак! Лабай, додаш! Ҳамҷандами ту? Э, худо, ҳам монда шудам. Омдидми уже? Хона уборка кераги, ҳама ҷо басар, тинҷи. Як бора? Шумо рафтед ку, бекор нашинам гуфта, ҳама ҷои рӯфта, ҳама ҷои чинда, подъездоям рӯфтам, рӯҳаллаҳоям рӯфтаму гӯед. Сонияи ҳама ҷои пок кардам полоша, оинаҳоя шуштам, пардаҳошам гифта шуштам. Сония ҳамин рӯз кор бас гуфта, пеш холодильник ба рафтам, об мехӯрам гуфта. Бенам шумо холодильник ба Годзилла энергетик одамода ки бидид ку. Ҳамина хӯрам гӯяд, ҳамаха энергия дод ки вообще кор накардаги боин шудам гӯяд. Сония аво гарм шудааст ку, бировода гилемои шудам, полоша пок кардам, қасса қасса ҷумшои ҳамаша кардам. Шумо мебид гуфта ужин ба якта авқоти осона как манту кардам гӯяд. Манту? Манту, ҳа. Сони шӯрбои хомшӯрбо кардам, сони десерт ба якта пироги калони яблочный кардам гӯяд. Ҳамаи кора кардам. Молодец, занак. Гап нест ва қоил ман. Аққа молодец, молодец нагуфта, агар пагаям интернетама қӯш накунед, а худатон хафа шед. Фаҳмдида? Зани манам интернеташ набошад, нормально корро метонстаст. Мана ҷой бод ҳама гап мезанад. Значит, бо як блок Годзилла оварда, бо 10 рӯз интернетшо қӯш намекунам. Анча кори хона буд мешавад. Тош намекунам. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.